Ҳаётамба медонтом, ҳамиқа занаки мӯли ман якум бор куҷо диги будам? Куҷо? Атуш бозор ба. Метраш 10 сом шудаги буд-ку. Се метраш 10 сом, а? Як саҳнача нишон медиҳем. Ани ман Мадонна мидзи. Йо. Ани мана бе лазер не. Ани ту чисто келобай мефурӯшад. Кад шумо даром бой. Ясаман, Ясаман. Я сама. Я бор, я бор Далер, ани худта нишон те, ман мегӯям ани ким. Ними изорин. Амин донито, агар баъзе қайноҳо ҳаянд, қайноҳои недовольный, амин розӣ нестиям баъзе корҳои келиношон кадӣ. Далер, Далер, қайноҳои недовольный гӯй, ин тараф чиқа шуд, медонӣ ҳозир? Келин ки омдаги ун шуд. Так, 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 так. Так, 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 так. Албатта, инҷанда ихлакон нестианд, тӯғрим, як кафкӯбӣ шумо, агар набошанд ихлакон. Ягон бор консертда намегӯянд ихлакон. Короче, гӯш кидо. Ягон ташандоли қарсак наздигиш набуд, а? Ҳа, ҳама қарсак зидост. Ман хел не, ман хел келин қарсак занид. Агар қайноҳо бошанд, қаватонанда шумо беҳтарин. Бо як бор ҳамихе клуб ҳаст, клубе ки қайноҳои недовольный мешинану ҳамин ҳама историяҳое гуфта мешинанд. Инак як саҳнача дар бораи ҳамихе клуб. Хай. Хай, Афас кунед. Ассалому алайкум, ҷамъ шудим, як шинос шавем. Майла. Проблемое гуфтам. Ассалому алайкум. Номи ман Хайри. Ман писарам ба дар ба дар, дар ба дар, дар ба дар завучива гашта. Лекин писарам худаш ба худаш келин ёфтагӣ. Вай, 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 вай! Шуда меистад. Ассалому алайкум, дугонаҳо. Номи ман Қутфӣ. Агар занед Қутфи. Қутфи? Хайрат Қутби не? Ҳамин проблеми ман ҳамин ки келини ман мана бува мегӯяд. Ҷонаша намегӯяд ме? Не, буваҷон намегӯяд, фақат бува мегӯяд. Вай, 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 вай! Зиқ нашавед, Зиқ нашавед. Ассалому алайкум. Номи ман Биби Райҳон. Мурам шумова. Раҳмат. Келини ман гӯйтом. Ши саҳар мехезад. Вай, вай, вай! Ба оли Келин хоб мерад ме? Хоб мерад вай боли. Вай, зиқ нашавед, зиқ Биби нашавед. Райхон, зиқ нашавед, Биби Райхон, зиқ нашавед. Ассалому алайкум, номи ман Биби Укроп. Вай, вай, вай! Ин проблемам не охе. Ҳамин гӯйтон, келини ман саҳар хеста ҳама ҷои уборка мекунам. Вақташ ба авқот тайёр мекунам. Бачаҳош ба нағз нигоҳ мекунам. Писарам фақат хушрӯ амҷон пӯшта мебирад хонаш. Апаи ман гӯяд, ягон хел вай Чизе ҳамаш нағз бошад, чизе инҷо омдед? Наберама номаша тарафи худо мондагӣ. Вай, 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 вай! Давление м буромад. Вай, вай, вай! Давление м буромад. Давление буромад, давление фуроадан дако. ZTV, ZTV, ZTV. Шуд, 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 садо. Садо, садо, садо. Шуд, шуд. Хай, гӯш кунтон. Як рӯз, як рӯз келинча день рождения неварача шуду, сурати ҳамаи гифта, анава фарахми, чарахми, парахми зеҳайку. О, видеошишайку, анҷоми прокату гифта меброд. Часатхонака гандим бинам. Завчи рафтик, ман надодаги буд сикатина. Зиқ нашавед. Зиқ нашавед, зиқ нашавед. Гӯш кунед, ҳамон ҷо рафта дод. Неварчи а телевизор нишон дод. Нағз ку, я табрик кардям. Кадом нағз? Сурати мана нишон надод. Вай, зиқ нашавед. Вай, келинтон кобра будааст. Зиқ нашавед. Қоида мехел мекунам ме. Зиқ нашавед. Ха, вай чи не? Як рӯз дӯзди шабба секин хони писарам баравам. Хай, ҳама ин кора мекунад ку. Ҳамин дӯзди шабба секин шпион бой ҳамту даракшом, келин гӯяд, беман «Великолепный век» дидосиям. Беман. Вай чи не? Медонед, томи кадом серияше? Хӯрӯм қайноша мекушад ку? Ҳамуна такрору такрор, такрору такрор, такрору такрор дидосиян. Бо охираш ба Вай, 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 вай! Вай, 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 вай! Ихе сахт натасонед. Э, чи не? Я рӯз рӯи ҳавли иште, я мане дуюм этаж нигоҳ кунам. Писарам оина шудост. Келина бенам манам тики сос калпешчи бой. Забонши броди бу гавзо сарбо. Вай! Ҳамихе феълам омаду дадош гуфтан, э, дадош. Ҷумшаи патоиду рафта мадики ётид гуфтам вай ба. Вай, нақс кардӣ. Я мали бенам. Дадош, ойна шустам, писарам ҷумшӯӣ каду. Зиқ нашавед. Ино ҳозир телевизор гуфтан ку. Реклама ҳай ку. Келин суперманту мегӯяд ку. Ҳама зӯр. Ҳама реклами нағз беддаги. Рост келинаш Ман бисифат. ҳамуна набинам, хобам намебарад. Вай, вай, ман ҳамин ҳамун як шӯхӣ кунам гуфта. Келин якта супер шӯрбо кунед гӯм. Омда пеши сарама зе будян. Ябо писаратонба гӯяд, супер гӯшт биёрад будян. Вай! Ҳамин айку тёплый пол накафад ки дар омда буравам. Шои хонатонанда тёплый пол ҳайме? Э, не, хони монда нест, фақат спальни шонанда ҳаст. Вай, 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 вай! Бутун писаратона оборот ба гифтаги бас келин. Гӯш кунед. Як рӯз ман писарам ки гавзда штиям, ҳадамо гавзда штиму. Гуфтам: «Писарам, гӯш кун. Нохуни чапам ки миҷҷам ғалтидос. Як эси ӯсиной хабар намегириме. О ҷо мековад ку ёни бӯво калон, оча калон оянд ту. Ҳозир унҷиям пулаки шудаги ҷо ёфта мемони, забронировать ка билени Амар Ахмедов моем». Як мали ҳамин ки гап адо шуд. Ҳамин ки саҳар шуд. Як мали бенам келинча давидон дост парда парда. Ҳа, дадош, ҷо ёфтан шумо тайёр мебудааст? Вай. Вай, ман намурам. Ҳамин давление татанг бирома. Бо вай медколлеҷми, чет коллеҷми, ҷои хондагӣ. Давление ма фис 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 номаш зе буд. Ҳамо давление. Ҳа, анамуд, ҳа, давление чен кунак, давление чен кунак ки ҳамихе фис фис кард ки ин даста бентон чока патуфтаги. Вай, ман намурам. Чисто Майкла Джексон. Ки? Ки? Ҳайку Майкла Джексон, унтам дик-дан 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 дик-дан. Чисто ҳамон. И, ана. Ана. Ассалому алайкум, буваҷон. Э, Шумо ана. Русми холава, ассалому Ин алайкум. писарам дига, ваяш дига. Ин писарам Ҳаштуми тилло. март. Раҳмат. Дидитонме, 8 март ки табрикатшоя. Ин дига хебо. Ин тилло. Ин бекор ба майна номуша Абду мондагине. Ким сечки элегантский хонашма мебарафта ки бошад, бурафтим. Буваҷон, вай, ман беморши омдагӣ. Чува? Вай, келин дарс ба ҳайкал бурафтагӣ. Вай! Вай, вай, Абду бувада кушти. Абду каду пазор кади пеши инҳома мана. Вай, ман намурам, соат 6 шудааст, ман бурафтам. Чока, биби укроп. Биби Укроп, Биби Укроп срочно хона бурафтанашон дар кор. Чунки шумо намедонаму, мана қайном оли зинда. Агар то соати 6 наравам, антен мемонам. Ман бурафтам.